ҳамдиёрони азиз 10 июни соли 2024 ва мо қарор дорем дар шаҳри Самарқанд ва омадем ба навор гирем гелоси навъи скинаро. Гелоси навъи скина ҳоли напухтааст, қариби то пухтана омадааст. дар як боғи дигар собирҷонака дар бораи навъи гелоси скина ман аз шумо як ду сухан пурсиданӣ. ин салакак майдатар ҳоли калон мешуда бошад, як пурсед канӣ. ҳоле то пухтанаш ин калон мешуд, ҳоле пухтанаш ба камаш ба 4 рӯз 5 рӯз ҳаст. асосан гелоси скина, гелоси валавоё вақти пухтанаш калон мешуд. Баланд гап занед. вақти пухтанаш калибри ҳамон ҳозира манам будагеш то 2 баробар зиёд мешуд. ин ҳамдиёрони азиз, агар ки як назар кунед ку фикратон ки бастагӣ не ман дур дидам, гуфтам ин як ҷои бастагиша баред мекун, ҳамин бастагӣ мекун, чӣ хел мекун. вақте ки поён наздик мебе, ин таги баргаш пур, ин таги барба пинҳон мекардааст меваша. таги барба набинед пур мана. ин чанд сола гелос як пурсед канӣ? 4 сола. соли 4 4 сола гелоси скина. айнам ман ниҳолаша аз шумо мегирам. инам чанд ба чанд шинондагӣ? ина мо 5 ба 3 тавсия мекунем. ҳозир инҷа ба кина 5 неки 5 ба 2 ним бошад. 2 ба 2 2 ба 4. 2 ба 4 неки танга ин калон мешуд меҷи қадар гираша. вақте ки калон шуд, проблема баъд оғоз мешуд. ҳозир проблема нест. 3 ба 4 хуб, нақсар. 3 ба 5 3 ба 4 ним, 3 ба 5 беҳтарин ҳисоб мешуд. ҳамдиёрони азиз, мана ин навъи скина будааст. набинед таги барба ба ҷо мешудааст. ина ин бастагӣ, ҳама бастагӣ таги барба ба ҷо шудагӣ. кани ман як чашам хай. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. кани ман яша гӯям шумо ба маззашро. мана ин хел меваи калон, ҳоли калон мешавад, ҳоли ҳам то охира напухтааст. бале гелоси ба мазза, гелоси хушсифат. мана оянда мо адамин гелосо албатта ман ҳозир бо худам мебарам, дар дорани тубак мешинонаму аз ин зиёд мекунем. мана бинед чӣ қадр бастагӣ. бинед чӣ қадр бастагӣ. тагои барг ба пур. мана ҳамдиёрони азиз, рафтем. мегӯям дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. мана чӣ қадр бастагӣ.